Ассалому алайкум, тамошобинони канали Хати Сиёҳ. ассалому алайкум бародарони азиз. имрӯз як қиссае ки шайтон ба паёмбари худо чӣ гуфт ро ба шумо нақл мекунам. ҳазрати Анас ки солҳои зиёд назди Расулаллоҳ паёмбари азизамон буд, нақл мекунад. рӯзе якҷоя дар хонаи Абу Аюб нишаста суҳбат мекардем. аз берун овози нохуше расид. ё Муҳаммад, мумкин аст дароям? Расулаллоҳ гуфт: медонед ин кист? гуфтам: Аллоҳ ва Расулаллоҳ беҳтар медонад. Расулаллоҳ гуфт: шайтон аст. ҳазрати Умар гуфт: ё Расулаллоҳ, иҷозат деҳ то ӯро бикушам. эй Умар, ту ин корро карда наметавонӣ, зеро то рӯзи қиёмат ба ӯ умр ваъда шудааст. ва гуфт ҳазрати Муҳаммад: Расулаллоҳ шайтонро иҷозат дод то вориди хона шавад. чеҳрааш сиёҳ, як чашмаш кур ва дар ҷоғаш якчанд тормӯй дошт. шайтон гуфт: ман ба ин ҷо ба дастури Аллоҳ таоло омадам ва агар намеомадам, Аллоҳ таоло маро дар ин дунё азоб медод. ман аз ту шикоят дорам, эй Муҳаммад. ту ки ба дунё омадӣ, мардумро фиреб карда наметавонам. Расулаллоҳ гуфт: маро дӯст намедорӣ? пас Абу Бакрро фиреб карда метавонӣ? шайтон гуфт: ӯро фиреб кардан номумкин аст. Расулаллоҳ гуфт: Умарро чӣ? шайтон гуфт: аз ҳайбаташ метарсам. Усмонро чӣ? аз ӯ шарм мекунам, дар ӯ нури Қуръон аст. Алиро чӣ? ӯ шери Аллоҳ таоло аст. Зулфиқор ном Шамшер дорад. Расулаллоҳ гуфт: чиро дӯст намедорӣ? шайтон гуфт: масҷидро, Қуръонро, Макка ва Мадинаро, Арафотро, Масҷиди Ақсо ва ҳама ҷойҳои муқаддасро дӯст намедорам. Расулаллоҳ гуфт: киҳоро душман медонӣ? шайтон гуфт: аввал туро ва баъд наздикони туро, дӯстони Аллоҳро. Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам: боз киҳоро дӯст намедорӣ? гуфт. пурсид аз шайтон. ва шайтон дар ҷавоб толибилмро, таълимдиҳандаро ва онҳое ки бо илмашон амал мекунанд, Қуръонро онҳое ки бо ахлоқи қуръонӣ худро тарбия мекунанд, онҳое ки бо ризогии Аллоҳ таоло муаззинӣ мекунанд, шахсҳое ки дилсӯзу ғамхоранд, саховатманданд, насиҳатгаранд, аз ҳаром мегурезанд, бо ҳаёанд, ҳокими одиланд. онҳоеро дӯст намедорам ки доимо бо намозанду бо таҳоратанд, ки баъзеашон муваққатӣ ва баъзеашон доимӣ мегардад. дуо кунем ки нафароне ки аз ин зумра мебошанд, Аллоҳ таоло ҳидояташон кунад ва моро низ дар роҳи сироталмустақим нигоҳ дорад.